салом ба кулли ҳаводорони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ба рақобатҳои даври 19-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум манзури шумо мегардонем. даври 19-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум боз ҳам дастаи панҷшаҳрро дар садри ҷадвал нигоҳ дошт ва ҳатто шонс ё худ имконияти ин дастаро барои чемпионӣ боз ҳам афзунтар кард. дастаи ҳулбу ки то ин дам асоситарин фаворити мусобиқа ба ҳисоб мерафт, дар ин давр боз соҳиби 3 имтиёз шуда натавонист ва фосилаи холҳои лидерии ҷадвал панҷшаҳри балхӣ ва дастаи ҳулбук андаке зиёдтар шуд. дастаи ҳулбук ҳарчанд як бозии кам нисбати панҷшаҳр дорад, вале дар сурати ғалаба ҳам боз барои лидериро барқарор намудан имтиёзаш камӣ мекунад. ҳатто кор то ҷое расид ки ин дастаи то ин дам лидер ба мавқеи сеюм фарояд ва истаравшан ҳамакнун дар ҷои дуюми ҷадвали мусобиқа қарор гирифтааст. дар оғози мусобиқа мегуфтем ки истаравшан ҳамчун фаворити асосии мусобиқа ба ҳисоб меравад ва ҳадсу гумонҳо ҳам мисле ки барҳадар набуд. оҳиста оҳиста ин даста аз мавқеъҳои поёнӣ инак ба ҷои дуюм баромад ва ба ҳеҷ ваҷҳ гумонам ин мавқеъро дигар аз даст доданӣ нест. чӣ гуфтаниям, модом ки кор ин хел аст, пас аз ҳама дастаи зиёд заҳмат мекашидагӣ дар чанд даври боқимондаи мусобиқа ин ҳулбуки восеъ хоҳад буд. ин даста қариб ки то имрӯз ҳама чӣ дошт, вале дар охир ҳатто ба дастаи душанбе ки заифтарин тим ба ҳисоб меравад ғалаба кардан натавонист. акнун дар ин нашри барнома фарохтар нисбати рақобатҳои даври 19-уми чемпионат ҳарф мезанем. беамонтарин рақобат миёни дастаҳои ҳулбуки восеъ ва душанбе сурат гирифт. ин ба он хотир буд ки ҳулбук дар сурати ғалаба намудан боз ба мавқеи аввал бармегашт ва душанбе ҳам дастае набуд ки ҳулбук дар он хол аз даст медод. ҳама чӣ дар 20 сония тағйир ёфт. вақте дастаи ҳулбук бо боварии том ва ба бартарияти 2 гол пеш мерафт, дар 20 сония як футболбози дастаи душанбегӣ ҳисобро баробар кард ва ҳамин тавр дигар бозии дарвозабони дастаи душанбе Шавкат Абдурозиқов буд ки дилхоҳ зарбаи футболбозони ҳулбукро бармегардонид. барои футболбозони дастаи ҳулбук баъди баробар шудани ҳисоб ҳамин қадар фурсатҳои голзанӣ зиёде буд ки ногуфтанӣ, вале услуби ба қавли автобузи дастаи душанбе ва маҳорати олии дарвозабонии Шавкат Абдурозиқов садри роҳи лидер шудани ҳулбук дар ҷадвал шуданд. хулас ин бозӣ ба чӣ анҷом ёфту чӣ чизҳоеро ба пеш овард, дар сюжаи ҳамкоронамон бубинед. дар даври 19-уми чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум дар варзишгоҳи марказии ноҳияи восеъ ба номи Теша Исмоилов дастаи ҳулбуки ноҳия яке аз аутсайдерони чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум дастаи душанбеи пойтахтро қабул намуд. бозии мазкур аллакай аз дақиқаҳои аввали майдондорӣ бар суди дастаи ҳулбуки ноҳияи восеъ оғоз гардида баъди ҳуҷуми созмондодаи соҳибони майдон бо як партофти аниқи Зарҳалшо Акрамов нимҳимоятгари даста Сафаралӣ Карим ба задани голи аввали имрӯза шарафёб шуда дастаи худро дар ҳисоби бозӣ ба пеш баровард. дар идомаи бозӣ ҳар ду даста имкониятҳои афзун намудани ҳисоби голҳоро доштанд, вале маҳз соҳибони майдон тавонистанд ки дар дақиқаи 45-уми майдондорӣ боз ҳам ба мисли голи аввал аз тарафи чапи майдон бозигузорӣ намуда бо паси навбатии Зарҳалшо Акрамов нимҳимоятгари соҳибтаҷрибаи дастаи ҳулбук Ҳасан Рустамов ба задани голи навбатӣ даст ёфт. ҳамин тариқ қисмати аввали бозӣ бо ҳисоби 2-0 бар нафъи дастаи соҳибони майдон ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. оғози нимаи дуюми майдондорӣ барои дастаи душанбе басо ҷолиб ва бобарор буд ва ҳамлавари дастаи меҳмонон Шохир Норов нахуст дар дақиқаи 46-уми майдондорӣ ба задани голи аввал даст ёфт. бо гузарош шудани ҳамагӣ 1 дақиқа боз ҳам Шохир Норов тавонист ки бо як зарбаи ҳадафрас голи навбатии худро ба ҳадаф расонида ҳисоби бозиро баробар 2-2 намояд. дар идомаи бозӣ бошад футболбозони соҳибони майдон пай дар пай имкониятҳои хуби голзаниро созмон дода кӯшиш мекарданд ки ҳисоби бозиро тағйир диҳанд, вале дар ин қисмати майдондорӣ онҳо натавонистанд ки дигар ба задани гол даст ёбанд. гуфтам ба маврид аст ки маҳз дарвозабони дастаи душанбе Шавкат Абдурозиқов дар ин нимаи майдондорӣ фаъолияти хуб нишон дода дарвозаи худро аз гол эмин нигоҳ дошт. ҳамин тариқ дидори дастаи пешсафи лигаи якум ҳулбуки ноҳияи восеъ бо дастаи душанбеи пойтахт бо ҳисоби 2-2 ба анҷом расида ҳар ду даста як имтиёзиро соҳиб гардиданд. аз бозии имрӯза розием.
беҳад бозӣ бачаҳо чӣ ҳунаре доштанд дар майдон нишон доданд. аз дастаи ҳулбук ҳам ягон чизе надорем мо ки мақсад нақд қабул кардан. Бозӣ хуб буд, хай мусовӣ шуд, мо ризоем аз бозӣ маъқул. дастаи сарҳадчӣ муҳимтар аз ҳама ҳоло унвони дастаи заифро аз худ бегона кардааст. ёдатон бошад, мо дар аввали мавсим исми ин дастаро дар қатори тимҳои аутсайдер ё заифтарини чемпионат ном мебурдем. хулас бозии даври 19-уми чемпионат дастаи мазкурро муқобили дастаи гулистон рӯбарӯ кард. гулистон ки ба ҳадя кардани имтиёзҳо одат кардааст, ин навбат низ вазифаи худро ба хубӣ иҷро кард. футболбозони дастаи сарҳадчӣ ба задани голҳои зиёде даст ёфтанд ва мавқеи худро боз ҳам дар ҷадвал устувортар намуданд. аммо дар асл худи бозӣ хеле шадид сипарӣ шуд ки ин рақобатро ҳамкорони мо пайгирӣ намуданд. дастаи дигари минтақаи клуби вилояти хатлон сарҳадчии ноҳияи ҳамадонӣ бинобар сабаби номувофиқ будани чаманзори варзишгоҳи ноҳия бозии навбатии худро дар доираи чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум бо дастаи гулистони шаҳри гулистон дар варзишгоҳи марказии ноҳияи восе баргузор намуд. дидори мазкур барои дастаи сарҳадчӣ басод ҷолибу бобарор оғоз гардид ва футболбози бо таҷрибаи соҳибони майдон Фарух Сафолов аллакай дар сонияҳои аввали ин майдондорӣ тавонист ки голи нахустини бозии имрӯзаро ба ҳадаф расонида дастаи худро дар ҳисоби бозӣ ба пеш барорад. дар дақиқаи 33-уми ин майдондорӣ бошад ниммуҳофизатгари соҳибони майдон Сиявуш Назирмадов бо зарбаи ҳадафрас голи дуюми дастаашро вориди дарвозаи рақиб намуда, ҳамин тариқ дастаи сарҳадчӣ бо ҳисоби 2-0 пешсаф гардид. маврид ба ёдоварист ки қисмати аввали бозӣ бо бартарии 2 голи шогирдони Қаноат Латипов ба анҷом расида, дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар оғози нимаи дуюми майдондорӣ бошад футболбозони дастаи гулистон каме бартариро ба даст гирифта, аллакай дар дақиқаи 51 баъди хатои дифоъгаронон ба задани як гол шарафёб шуданд ки муаллифи ин гол футболбози дастаи меҳмонон Уткирҷон Бердиев шуд. баъди ин гол дар ҳайати дастаи соҳибони майдон тағйиротҳо ба амал омаданд ва ниммуҳофизатгари такягоҳӣ Наврӯз Баротов тавонист ки аз партофти ҳамдастаи худ Сиявуш Назирмадов хуб истифода карда дар дақиқаи 66-уми майдондорӣ бо голи задаи худ дастаи сарҳадчиро боз ҳам пешсаф намуд. дар идомаи бозӣ Саитараш дар дақиқаи 77-ум ҳамлавари ҷавони дастаи сарҳадчӣ бо як гузариши зебо тӯбро ба пои Наврӯз Баротов партоф намуд ки ҳолати мазкурро ин ниммуҳофизатгар ба гол анҷом дода ду голоро дар номи худ сабт намуд. ниҳоят дар нафасҳои охири ин майдондорӣ Саитараш дар дақиқаи 84-ум ҳамлавари ҷавони дастаи сарҳадчӣ Илҳом Одинаев бар замми партофти головар худ низ муаллифи гол гардида, ҳамин тариқ ғолибияти бузурги дастаашро таъмин намояд. дидори дастаҳои сарҳадчӣ ва гулистони шаҳри гулистон дар даври навбатӣ бо ҳисоби 5-1 бар нафи соҳибони майдон сарҳадчии ноҳияи ҳамадонӣ ба анҷом расида, шогирдони Қаноат Латипов 3 имтиёзи навбатиро соҳиб шуданд. ғолибияти имрӯза хеле ки маълум буд дар таблицаи лигаи якум ба мо хеле муҳим буд. мо холҳои асосии худро бояд мегирифтем. хушбахтона мо имрӯз амун се ҳачкое ки дар кор буд, се холе ки ба мо лозима буд, мо се холро гирифтем. новобаста аз набудани бачаҳои асосие ки дар ҳайати даста набуданд, хай бачаҳои ёш буданд, имрӯз мо онҳоро ҳам санҷидем, ҳам дар ҷои зарурӣ истифода бурдем ва хеле ёрдам карданд ва бозиро бо ҳисоби 5-1 ғалаба кардем. кулли он мухлисоне ки ба ноҳияи восе омаданд ва моро мухлисӣ карданд, ҳамаашонро табрик мекунам. инчунин роҳбарияти дастаи ноҳияи ҳамадонӣ, дастаи сарҳадчии ноҳияи ҳамадинро ва баъдан дар бораи бозӣ ҳаминро гуфтаниам ки аз аввал то ба охир гӯем ки ҳариф ҳам хеле муборизаи хуб бурд. ногуфта намонад ки дар аввали бозӣ мо Фарух Сафолов як голро вориди дарвозаи ҳариф кард, баъдан Сиявуш Назирмадов ва мо аллакай 2-0 дар пеш будем. баъдан як голе ки дастаи гулистон ба дарвозаи мо ворид кард хеле мушкилиро ба миён овард, чунки хеле ки ҳамагон медонанд 2-1 ин бисёр ҳисоби гӯем нозук аст. бале баъдан ба майдон омадани бозингари 16-солаи дастаи мо Иброҳимов Бунёд ва яке аз бозингарони ҷавони дигар Одинаев Илҳомҷон ки гуфтем гӯем як голро вориди дарвозаи ҳариф кард, нисбатан бозиро тезтар кард ва мо тавонистем идораи бозиро гӯем як 80% дар дасти худ гирем
ва тавонистем ки ба дарвозаи ҳариф Наврӯзҷон Бародов 2 голи дигар ворид кард ва 1 голи дигарро Илҳом Одинаев. Бо ин ғалаба ҳамаро табрик мекунам ва мо як кори хубам кардем ки як рӯз пеш аз ин дар ноҳияи Восеъ омада тамрин кардем ва тавонистем ки имрӯз гӯем майдонро ҳис кунем ва дар ин майдон ҳамчун хуҷаин худро ҳис кардем ва бо ин 3 холи гирифта ҳоло даста бо 20 хол гӯем ки дар ҷои 8-ум қарор дорад ва ин барои мон як гӯем ки бисёр ҳам ҳисоби хуб аст. Ҳамагонро боз ҳам як бор табрик мегӯям. бозиҳои дигари даври 19-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига Якум ба таври зайл сурат гирифтанд. Истаравшан Моҳирро дар бозии мавқуфмондаи даври 15-ум ва он ҳам дар меҳмонӣ бо ҳисоби 3-2 шикаст дод ва сарои камари 5 бошад дар хонаи худ дастаи Орионро бо ҳисоби 3-0 мағлуб намуд. Барчиву Панҷшер без задани гол рақобатро мусовӣ намуданд ва дастаҳои Парвозу Шодмон низ бо задани якголӣ рақобаташон мусовӣ шуд. ҷадвали чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига Якум ин хел аст. Дастаи Панҷшер бо 38 имтиёз феълан лидери ҷадвали мусобиқаи мазкур ба ҳисоб меравад ва дастаҳои Истаравшану Ҳулбук дар ин давр мавқеъҳои худро иваз намуданд. Истаравшан бо ғолибияти навбатӣ бар дастаи Моҳир шумораи имтиёзҳои худро ба 36 расониду ҷои дуюмро моли худ намуд. Ҳулбук бошад феълан бо 35 имтиёз мавқеъи сеюмро ишғол намудааст. аммо нисбати Панҷшер ва Истаравшан як бозии кам дорад ки дар сурати ғалаба метавонад барои ҷои аввал мубориза барад. дастаи Барчӣ 32 имтиёз дорад ва молики мавқеъи 4-уми ҷадвали мусобиқа ба ҳисоб меравад. дастаҳои Душанбе ва Гулистон дар ҳамон макони худ дар хонаҳои охирини ҷадвал маскан гирифтанд. бозиҳои даври 20-уми чемпионат ба таври зал сурат мегиранд. дастаи Ориони Исфара дар майдони худ бо тими Балхчӣ қувваозмоӣ мекунад. дар шаҳри Душанбе бошад дастаи Парвоз бар муқобили дастаи Душанбе ба майдон мебарояд. ана бозии аз ҳама асос ё худ рақобати ҳаёту мамот миёни Истаравшан ва Ҳулбуки Восеъ сурат хоҳад гирифт. ин бозӣ метавонад тағйироти бузурге дар ҷадвали мусобиқа ворид намояд. Панҷшери лидер бо дастаи Сарҳадчӣ ва дастаи Моҳир бо сарои камари 5 вохӯрӣ анҷом хоҳанд дод. ин даври 19-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига Якум буд ки онро ман Фирдавси Хурсанд барои шумо шарҳу тавзеҳ додам. то дидори навбатӣ шоду пирӯз бошед. хайр.